мавзӯе ки имрӯз интихоб кардем ба рӯзи оила бахшида шуда фазои хушбахтии оила дар дасти кист унвон гирифтааст. дар як ҷо кору фаъолият мебарем назди коллектив ман шумо мегӯям. фикру мулоҳизаи ду навҷавоне ки ба оилаи нав пой мемонад дар ҷомеа бояд ки омӯхта шавад. қаламфур тунде нахур гуфте худо раҳмати амакпочом апечи писаро қаламфуро кишта мегифта. мо ҳаракат мекунем ки ҳама оила вайрон нашаваду кӯдако сарсон намонад. ҳамин келини ман дар ҳақиқат касал бемор аст ё ки дурӯғ онда хуб рафтааст. бинед то чӣ дараҷаи нобоварӣ ҳаст. ҳамин рӯпараи дом айдас идаш ба келин шудагӣ ду маҳ зиндагӣ кирги аллакай мактаби модарро бобоҳои 5 хатм кардед барои ҳамин ҳамсои писар шуморо ба ҳамсарӣ интихоб кардан. Саломат бошед. аз ин бари кӯча то ин бари кӯча. دیگه اثر هر یک ما سنجش‌های خیلی کلان گذاشته است. ما امروز که اینا تا نزنیم این به یگان چوادن نمیرسونند. یعنی در هر اویلا هر مناقشه برپا میاد لیکن باید که ما تونیم که یکدیگر رو بخشیدن